салом алайкум бародаро, хуш омадем ба канали ма. Пулкоркунӣ аз интернет канала нав шудем. Бидороен подписатсия кунед, колокольчика гирён кунед. Дар ин канал фақат дар бораи пулкоркунӣ мебошад. Инак ман шумо дар як сайти нав биромада ҳамро ишон метавам ки ном дорад Air Startup. ин сайт инвеститсия ки ба инвеститсия шумо метавонед пулкор кунед. ина ман ин сайт дар пополнить кардам 400 рубл. уже ман 396 рубльша гирифтам. ҳозир дар пеши шумо бо як бори дигар вивод мекунем ку ҳамин сайт на самом деле вивод мекунад ё не. медурем вивод средств, мегирем кошелёки пай, кошелёк киви, сум 49 рубл вивести. ку мебинем сайт на самом деле вивод мекунад ё не. выплата успешно подтверждена. проверьте баланс кошелька. вале як кошелёки кивимона мебинем. история бинем гузашт ё нагузашт. чӣ хеле ки дидем 49 рубл дар 1 минут омад дар кошелёки мо омад расид. ҳамаи виплатаҳо ҳамун сайт мебошад ки ман виплата кардам. ина мебинем ина пули мо омад гузашт. ин сайти инвеститсия. ай пул хоҳ мекунӣ, пулат дар муддати 3 рӯз ё 2 рӯз зиёд мешавад мегирӣ. ҳоли ина мо мебинем чӣ статус дорад. нови депозит мебинем. ин ай 100 рубл метавонӣ хоҳ кунӣ дар муддати 72 соат 139 рубл мегирӣ. ина бо дуюмиш да хоҳ карда будем 400 рубл дар муддати 72 соат мега. ҳоли ай ма бо мондагиай ман уже 400 рубли хума гирифтам. зиёдтиш хай 440 рубл ман гирифтагием. ина бо дора 1000 рубл хоҳ мекунӣ дар муддати 72 соат 150% ҳамин пулат зиёд мешавад. 1000 рубл хоҳ кардӣ 1500 рубл мегирӣ. бо иҷа дора 2000 рубл ки 160% зиёд мешавад 72 соат. баланд иҷа дора то 35000 рублай ки дар муддати 1 рӯз 24 соат 600% пули шумо бисёр мешавад. сайт беҳад сайти хубай. нав 3 рӯз шид биромадаша. барои ҳамун бародаро бидурен пополнить кунед ки ҳоли шиде сайт пополнить кардам. мо чанд бор шид пополнить кардем. бидурен пополнить кунед, кор кунед. ина чӣ хеле мебинед. ина ман 400 рубл хоҳ кардам. успешно статус. ина ҳоли рафте сайт то 17 мондам то 20 май соати 17 кор мекунад. баъди ӯ бабуд мешавад. бо айсар на бо 400 рубли дига хоҳ мекунед. бародарон чӣ хеле ки мебинед беҳад сайти хубай. бидурен кор кунед. ногуфта намонед ман нав сайт ин сайти ютуб канала навҳои кардем. бидурен подписатсия кунед, колокольчика гирён кунед. ҳама видеои нава бо мебинем дар оянда. ҳама дар бораи ҳамин пулкоркунӣ мешавад. сайти навай бидурен ссилкаи ҳамун сайта дар закреплении комментария мемонам. бидурен кор кунед. ҳаматон сарбаланд бошед бародаро. бо ягон видеои нав шид, бо ягон проекти нав биромад, бо видео мекунем мепартоем. аз шумо фақат подписатсия ва колокольчик. хуш бошед бародаро.